Yo, Black Sun, Firik, Fit, Marik. SF Production. Ему спансоли пураши дай рӯзи рафтанита видастаҳол ба умед интизори баргаштанита дониста ки давно ай дига одамита дилда касера ҷонакам шиштам ба мотамита ҳечаш сиёй булҳавасам сангдили ваҳшин гузаштам ай баҳри номус биё ки бета нашид ғами друни синам хуни дил худ рӯз ба рӯз калон шид чӣ илоҷ ки тақдид байн монда ҷидоира раво дид ма 5 сол ай мекавум сабаби ай ма рафтанта чӣ хато ай ма зад ки ишқм дига кай мақсадта шикасти қавлу қасамта наистоди вадата зери поот кадита қадру ғурури мардака бари раҳоӣ ай дардат посуи майхона бурдум бармерех бардоштум хурдум да патери задум мурдум ғалтида хеста зигзаг пиён бурданам то хонара дод задум тарафи падар рехтум ашки модара зари дуди сиё сӯзон шикаф кадак шиш марагои хунгарди баданам пасти пеналон кашиш ба дард додан нафас кашидам то сарай кам шавад дард баракс нома сиё кам ишораи чилики мардам марҷое пано бурдум ғамат сир кадай пуштам гумишки айб мешадай сини салма хидма бикшим худо ба бади бандаш нест нагӯ ки худо нахости хиёнат накадай ӯпшу ҳақ бароз овози хандаит да гӯш садомет я ҳоля ман номи тура навистам қатия гувархолия ту ҳоли надида шаби дарози бемоҳтоба ту нарафтай думкада рӯз да назарат натова ту бурди ҳама чиза не ки дардота монди мара да пеши чашм хита нехандота монди айо дихтата чӣ монди фақат клуб да ҷи монди бовар накардаг рақсота беҳда чишмои мадид сурата гилавни намон хирсандита нишонате медону мардамон дӯст медорем зори ишоратем мо бояд сӯзонему сӯзему даронем дӯзем мо фардои имрӯзем надорем мо дилсӯзе майда қадам зада ба яке барам париди суратҳои барбабара ҳамаша ту диронди қадри қимата нафаҳмиди хита арзон фурӯхти офарини дилим фақат сӯхти ва ту сӯхти офарини дилим фақат сӯхти ва ту сӯхти лаънат ба рӯзое ки як пишти ту сарф кардам лаънат ба шабое ки як пишти ту рӯз кардам лаънат ба чашмои яҳуманади яромат лаънат дад лаънат ба гапои дурӯғат лаънат ба фали яромат ҳазор бор лаънат давуди гонаи яромат лаънат ба хотираи дахи яроми ма балохаса сӯхтагиём ҳақиқатаи репои ма